барои гирехтан аз маъбас, барои озод шудан одамо ба чӣ корҳое ки тайёр нестанд. бисёриҳош фарқ доранд бо визенишон, а бисёриҳошон боша бо хирагишон ва баъзеи ҳолатҳоро мешавад ки дар асоси ино филмҳои голливудскӣ ба навор бигирӣ. мисол мегирем бачаи 18-сола аз хиди зали суд мехоҳад бигиреза ҳози ба маҳбас нарафта. чӣ хеле ки фаҳмидем бародаро, ҳолатҳо хеле ҳолатҳои интересни ибодай дар ин видео ва бародаро ячира мехоҳам хотиррасон кунам ки барои пасанд кардани канал ҳамаш дар дасти хитонай. мо ҳамаи темаҳомона далши давом тием ё ин ки не и темаҳое ки мисол дар ютуб ягонае ё ин ки канала бас кунем коша барои чӣ хотире ки бародаро подписчико қатъи просмотрро сафпадат накардесиян ҳамаш дасти хитондай. видеои дигари дархост карда будем, дастгирӣ кардем, бародаро раҳмат. ҳаракат кунем канала камтар уруниша тағйир бутем, яъне ки чӣ кор кардан накорай. лайк, дизлайк, комментария падилица чӣ кори ки айдастон мия бикунем бародаро. видеора давом метем. ва ба мухлисои ҷанговаро бозингаро гуфтаниям ки дар комментария ссилка закрепичдага шумо ба ёрдами ссилка метавонед бигзарен регистратсия кунед, дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед ва фаромӯш накунед ки ба промокоди канал шумо дар вақти полин регистратсия кардантон то 6500 рубла метавонед бонус ба даст биёред. ссилка ва промокод дар комментария закрепичдага. яъне ки гап мезанем аввал дар бораи Леонид Грейсер. ин ҷавони 18 сола дар зали суд қарор мегирад ки аз уҷа бояд баъдан ба кунҷи маҳбас ба солҳои дароз мерафт. не ки чӣ хеле ки дар видеои пешина тамошо кардем ки заключёниё план мекашанд, не ки Леонид боша ба ин фикр розӣ набуд ва паси панҷара рафтаниам набуд ва нақшаша дар паси панҷара не, аз хиди зали суд оғоз мекунад нақшаи гирехтанша. дар зали суд махсус ҷои шишагӣ ҳастае ки подсудӣ мира мемонанд. мисол мегирем бисёр зали судода ҳаме ҳастае клеткагиш, а дар инҷа боша шишагие. баъди натиҷаи суда фаҳмидан ин ҷавон ҳаракат мекунад ки ба як шкофие ки просто даста дохта мешавад ба ҳамуҷа бигиреза, не ки наметавонад. ба фикрам ки ин хиёл кард ки солиш мушай, не ки всё равно муш ба ҳамун ҷое гирехта метавонад ки калаш биғинҷа. ай одама ҳатто калашам намеғинҷа да инҷа. интереснагиш ин нестае ки ӯ фикр кард ки ба ин шкофи майдаак мегиреза. интереснагиш ҳамеяе ки допустим агар таи шкофи баромадӣ ода бирин охраннико истодагия, ёша чӣ кор мекард намедонам. мумкине ки бача нахаду ҳамаша план бикаша. охраннико, судя, шоҳидое ки дар заланд ба ӯ ягон хел таъсир расонида наметонистанд, яъне ки ӯ кори хича давом дода истод. баъде ки ба ин шкофи майдаак гирехта наметавонад, ба болои ҳаму помешени мепара ва криша қатъи мехоҳад бигиреза. барои заключёни хуби ҳаме буд ки болои помешени шишагӣ набуд, решотка буд, решоткаҳои борик, не ки ин бача харобаки буд. ба фикрам ки дар оҷа калаш ғинҷид, калаш биғинҷа дигар ҷош меғинҷа. бале ин кор хеле ҳам ғайриоддия, не ки ӯ ба сараш метавонад ки кришара шикоф кунад, яъне ки махсус панело ҳаста, панелоро бизана буброя. вақте ки маҳбус паталока суроқ мекунад, вориди паталок мешавад, баъдан на танҳо охраннико, приставо ҳам мебинанд ки ин корда бояд дахолат карда накунад, барое ки кор дар назари аввал ғайриоддӣ ва боварнакарданӣ ба назар мерасид. не ки чӣ хеле ки дидесен уже мегиреза агар ки нақапиш. не ки хушбахтона барои охраннико ва мутаассифона барои заключёни гирехта ӯ наметавонад, барои он хотире ки охраннико дар вақти охир электрошокера истифода мебаранд ва маҳз ҳамин сабаб мешавад ки ӯ гирехта наметавонад. ва маҳбусе ки баъдан дар бораш гап мезанем и аз Южни Корея. ба ғайр аз оне ки дар бораи ин шахс мо гап занем, дар бораи Южни Корея бо як хабари хеле ҳам интересни дига дорем, махсус барои тамошобиноҳо. шахсоне ки мехоҳанд дар Южни Корея, Литва ва Полша кор кунанд ва 2 маротиба аз маоши Россия зиёд гиранд, метавонанд ба ҳамин номер танҳо ба воситаи WhatsApp алоқа бароянд. ин ширкат шуморо ба ҷои кори хуб ва ҷои хоб таъмин мекунад. ва дар бораи ҳаққонӣ будан ё ки набудани ин ширкат, бародаро, якчира фаромӯш накунем ки ман ягон вақт ягон машиника реклама намекунам, яъне ки ҳамаш ба бовария. шаҳрванди Южни Корея бо номи Чой Кампот бо номи Ҷой Гапбок 6 моҳ танҳо паси панҷара мегзаронам. баъди 6 моҳ аз маҳбас мегреза. ин соли 2012 рух додагӣ буд. ва сразу ҳамҷаша мегум бародаро ки гирехтани бобарор буд ва хеле ҳам осон, фақат камтарак мазгӣ дар кор буд. Чой Кампот охранера короче нами кореец охранника мега ки уда
крем бута ва охрани ки ура крем мета. Ман ҷоша намедонам фаҳмида ки крем заключёнида барои чӣ ва охрана чӣ ба меташ. Короче ман намедонам ҷо уташният намекунанд. Может хай дар турмаҳои ӯ барои ягон чи крем дар кор шавад. В общем вақте ки ура крем метанд, шаб вақте ки ҳама охранико хобанд, хатия ӯ бояд ки сменалиш кунанд. Короче вақти мувофиқ меёва ва ба ини михели решоткаи майдаҳак мегрезад. Ин сурохи ҳам қадар сурохи майдаҳак буд ки уҷа барои падноси хӯрока додан буд ва ин одама ба ин кор ёрдам мета тавоноии ёгаш ва хиди ана ҳами крем. Яъне ки ӯ баданша крема мешака ва мегзара ба ҳамиш куфи. Вано гуфта намонда бародаро ки ин ягона способи, яъне ки ягона способи ӯ ай барои гирехтан, не ки ягона гирехтани ӯ нест ки ба ҳами способу гирехтагиай. Яъне ки мардак худаш 49 солаай. 22 сол пеш ай ҳодиса габок аз автобуси, яъне ки аз решоткаи автобуси мегреза ки заключёниро бурда исабдан. Бале анаи унвони одами лишпонак барои туғри меғалта. Не ки ман намедонам ки вақте ки як бор аями хели решотко гирехтан, ира бояд ки турмаша сеткагӣ мекардан. Чӣ ба накардан хеле намедонам. Пас равнени якм пабегаш, яъне ки дар якм пабегаш ура қапидан 22 сол пеш, дигим пабегашда ура нақапидан. Яъне ки ба ғайр аз тавоноии ёгаш ӯ бо дигар способҳоирам ёд гирифт ки дигим бора ура қапидан натонистан. Яъне ки баъди гирехтанаш ӯ просто кӯҳ мебарояд, пинҳон мешавад. Ба он нигоҳ накарда ки раҳора маҳкам мекунанд, патрул мемонанд, ура қапидан наметавонанд. Яъне ки ӯ ба кӯҳ мегреза, пинҳон мешавад. Ҳатто ба вертолёту ба саго ҳам ура ёфта наметавонанд. Фақат дар ҳаминҷа як кор рух метавад. Як хонае ки дар кӯҳ буд ҳамура ғорат мекунад ва як записка менависонад бо бахшиш. Яъне ки бахшиш мепурсад баъди ғорат карданаш. хатто ки дар ҳаминҷа ҳамин буд ки номи аслии худша менависад дар ҳамун нома. Ва албатта ин дафтар боша ура дар як решоткаи маҳкам мекунанд ки баъди решотка бо сетка дошт. Яъне ки гафи мара шунавидан чӣ? Бале чӣ хеле ки дидем бародаро, рости честни будани ӯ зарар расид ки бо дигим бора қапидан. Чӣ хеле ки шоир гуфтай, бе ангушти каж аз кӯза равған бар намеояд. Но всё-таки ин ғазала дар ин гуфтан дар кор нест барои он хотири ки чем ай оне ки аз маҳбас мегрезен, ҳаракат кунед ки изначално гуноҳ накунед ки то вориди маҳбас нашин. Бале ман медонам ки ҳодисаҳое ки ҳозир мо пешакӣ нақл кардем, бисёри одамон дар ин ҳодисаҳо ғайриёдӣ метавад ва барои ин бовар кардан хеле ҳам ғайриимкон аст. Не ки ҳолате ки ҳозир дар бораш гап мезанем, ин реални хиди пабек дар видео сабт шудагиай. Ин заключёни ном дора Рустам Шахруддинов. Соли 2016 барои ғорат кардан ӯ паси панҷара мешавад. Не ки дар камераи худаш махсус ҳамин хел сурохиро мебинад ки ба уҷа хӯрок медоданд. Яъне ки дар ҳамаи камераҳо қариб ки ҳаст. Ва ба воситаи ҳамин сурохи ӯ мегрезад. Барои гирехтан аз ин сурохи ӯра танҳо як чиз мишат мекунад ва ӯ бо хубӣ, бо осонӣ аз ин чиз халос мешавад. Яъне ки либосои ӯ. Ва чӣ хеле ки шумо дар запис мебинед, ин ба назаре мерасад ки одам аз дари оҳанӣ таваллуд шудааст. Навори гирехтани Рустама охранико мебинанд, не ки дер мебинанд. Рустам успед мекунад либосое ки ӯра халал расонда буд бигира, пӯша ва озод буроя брава. Ин мард 2 сол пинҳон мешавад, не ки вақте ки чемпионати футболӣ да тамошо меояд, ҳамуҷо меқапанаш. Бале тюрмаву не ки мухлиси футбол ки бошӣ, тюрмарам ҳатто риск мекардаӣ, мерафтаӣ тамошо мекардаӣ. Не ки ҳолатое ки мо дар пеш тамошо кардем, ба воситаи сурохи гирехтан ё ин ки ба патолог аз зали суд гирехтан ё шус беста. Чӣ хеле шумода ки штурмават кини тюрмара ба булдозер. Соли 1995 ин ҳолат дар Копенгаген рух метавад. Тасаввур кунед, заключёниҳо просто як рӯзи оддӣ дар ҳавлии тюрма прогулка кардесанд. Не ки дар як лаҳза бац як булдозери калон девори бетонии тюрмара чапа мекунад. Ба он нигоҳ накарда ки баъди ҳолат 25 сол гузаштагиай, хиди ҳамин навор ба качествои хеле хуб то вақти мора сохранӣ шудагиай. Чӣ хеле ки дар навор дидесен шумо бародаро, ин ҳамун навори оригинали ҳамун вақтай. Вақте ки булдозер девола чапа мекунад, ба сурохии ҳамин девол ба ҷои чапа кардагӣ, заключёниҳо хеле хушҳол ба оғӯши озодӣ медаванд. Дар ин фирор 12 маҳбус иштирок мекунанд. Не ки ӯ вақт полисейскиҳо хеле ҳам зуд кор мекунанд. 3 каси ӯра дарҳол ҷошонда меқапанд. Ба ғайр аз оне ки хиди запис хеле качествоаш хубай, бо ҳамин хел гап ҳастай ки одаме ки ҳамин видеора сабт кардестай пешакӣ в курси буд ки ҳамин кор рух метавад. Яъне ки специалан запис кардагиянд ба як гуфтае ки ман намедонам бародаро, шумо фикрҳои худтона дар комментария бинависен. Бале бародаро ба версияе ки ира специалан снимат кардагиянд, ҳамин гирехтана, яъне ки одаме ки камера мекунад в курси буд, ин теория вероятности хеле калон дорад. Барои чӣ хотир ки хай дар ӯ вақт ҳозирда боша майли ҳо любой кас дар кисаш телефони смартфони камерадор мегира снимат мекунад, ки дар ӯ вақт просто раҳгузар да дасташ камера на он қадар правдоподобнӣ метавад. Бале бисёр вақт барои гирехтан ягон қошиқи шикастагӣ ё ин ки
булдозер дар кор намешавад. Танҳо хита гум накардан ва як камтар ақли солим дар кор аст. Ва албатта ки шустрягиу зуд давида тонистанд. Дар турмаи округи Портер, штати Индиана, Майкл Малдонадоро меоранд. Мошини полисейскиҳо аз дари зани турма ворид мешавад. Дита полисейски аз мошин мефароянд ва кнопкаи маҳкам кардани воротаи зданира меҷиқанд. Неки во як хатогӣ мекунанд. Суръати давидани Майкла ё на он қадар хуб оценид мекунанд. яъне ки Майкл аз мошин меборя, вақте ки дар қариб буд ки маҳкам шидеста буд, ба таги ҳамун дар успед мекуна мегрезад. Бале бародаро, хид навора тамошо кунед, скорости и одам скорости гепард вория. Тамошо кунед шумо суръати давидани и одама ки дастош бастагия ва суръати давидани полисейскиёро ки полисейскиё аз ҷои хушон ба дани дара чанд қадар вақта мерасанд ва ӯ чанд қадарда. Ҳамун вақте ки қариб буд ки дар маҳкам мешава, ӯ успед мекуна меброяд. Албатта ки полисейскиё ба мошин наметонанд ки ӯра дайро кунанд, ба хотире ки дар уже маҳкам шиста буд, боз чанд секунди дига дар кор аст ки ӯ дара обратно боло ҳуикни ва во пиёда меброянд. Не ки Майкла баъд як шабонарӯз меёбанд. Анеки плани и зан бо номи Эмбер Галсанис на он қадар бобарор мешава. На он қадар не конкретни нобарор мешава карочи. Яъне ки Эмбера барои дуздӣ дар меҳмонхона дастгир мекунанд. Меорам ба полисейский участок, допрос мегзаронанд ва дар ҳамун комнатае ки допрос мегзарад, дар ҳамунҷа мемонанд ҳамроҳи телефон. Яъне ки ҳози бисёриёда савол мешавад ки чӣ ба ӯра телефон доданд, барои он хотире ки гуноҳи на он қадар ҷиддӣ буд, яъне ки зарар барои дигаро расонида наметавонист. Просто телефона метаноша, мегӯянд ки ма занг биза, то ки залог биёрану тура ҷавоб диҳем. Яъне ки вақте ки залогаш меоварданд, то вақти суда ӯ метавонист ки дар озодӣ боша. Не ки ӯ фикр мекунад ки чем аз оне ки занг мезанем залог меоранд, хубтараш дастмови кунам бигрезам. Не ки якум плане ки ӯ мекаша мешава, яъне ки дастоша ҳуй карда метавонад. Нарушника ҳуй намекунад, просто дасти занак хай борикай аз нарушник меброра ва ҳама хел способи ҳастае ки дастаи нарушник буброри. Чилики нарчилика карочи ҳаст одамое ки ҳатто мешкананд што буроя, хай духтар намешкана, ҳама хел дасташ меброя. Бале, фокуси ай фокусигари гудини дам зур мерава, не ки гап дар бораи фокус нестай. Просто духтар худаш слишком хароби бадай, ай 40 кило зиёдтар вазн дошт. Баъди дастоша кушодан ин духтар аз полисейский участок меброя, пеш аз оне ки полисейскиё дарак меёбанд ки чӣ кор рух додааст дар ӯ комната. Яъне ки чӣ хеле ки дар аввал ошибка гуфтем, ошибкаи калони ин духтар дар чӣ буд ва барои чӣ ӯра қабиданд ки баъди гирифтанаш ба ҳамун меҳмонхонае меояд ки аз уҷа дастгириш кардаги буданд. Албатта ки ин духтара дар уҷа мешиносанд ва баъди як соат бо дастгириш мекунанд. Дуюм бора бошад, чӣ хеле ки фаҳмидем гирифта наметавонанд. Ане ки маҳбуси дигар бо номи Тори Смит наметавонист ки шанси ба озодӣ баромаданша аз даст бута. Аз ҳамун лаҳзае ки ӯра дастгир мекунанд барои латукуб кардани парини худаш, ӯра фикри озод шидан, фикри гирехтан аз сараш дур намешуд. Ва албатта ки бахт барои ин механда вақте ки коргари турма ворид мешава ва фаромӯш мекуна ки дара пуша, яъне ки маҳкам куна. Ба дари кушода ин наметавонист бигреза, ин хитри ход мекуна. Даре ки контролни пункта маҳкам мекуна, вақте ки сотрудники охрана медурая, ин заметид мекуна ки ам дар маҳкам нестай ва просто ба хубӣ мепурса ки мумкина ба ҳоҷатхона равам ва ӯра иҷозат метан. Спокойна, штоби ки надава ягон кас ягон фикр накуна, ба ҳоҷатхона неву ба ҳамун даре ки контроли пункта маҳкам накардагӣ буданд ҳамунҷа қатӣ меброяд. Ва албатта ки вақте ки дар ҳавлии турма қарор мегирад, чӣ қадар ҷоне ки дошт медавад. Ба хотире ки камераи наблюдении ин турма на он қадар качествои хуб дора, хуб дида намешавад ки чӣ хел духтар аз байни симҳои дари берна гирехт, но фактае ки гирехт. Албатта ки ишам баъди як рӯз дастгир мекунанд. Гарчанде ки мо бисёр ҳолатҳои гирехтана аз маҳбас ба воситаи камераи назоратӣ дидем, не ки мақсади худи гирехтан аз маҳбас ҳамие ки ӯро бояд набинанд. Бале, барое ки мебинандшон, барои ҳамин мехапандшон. Албатта ки логична. Барои чӣ хотир мехапандшон ки гирехтаншона ки мебинанд, вақти на он қадар калон доранд ки дур раванд, уже мехапандшон. Не ки ба ин фикр Адам Хусейн Нейрейли, Адам Хусейн ба ин гап розӣ нест. Яъне ки ин одам бо як чанд маҳбуси турмаи Калифорния плани гирехтан мекашанд ва як камтар блогериам мекунанд. Яъне ки влог снимат мекунанд, полни инструксияи гирехтаншона навор мекунанд, нишон метаҳанд ки чӣ хел аз турма гирехтестиям. Ва албатта бародаро савол натен ки дар дасти ӯ телефон аз куҷо омад. Мебаранд бародаро маҳбусот телефон мебаранд. Найри
бо дута маҳбуси дига решоткаи вентилятсияра мебаранд ва аз оҷа боша ба системаи водопровод мегзаранд. ба воситаи ин турбаҳо маҳбусҳо ба криша мебароянд ва чӣ хеле ки гуфтем ҳамаи корора ӯ дар телефон сабт мекунанд. ба ғайр аз плани гирехтанашон ӯ дар бораи инструментҳое гап мезанад ки ба воситаи кадом инструментҳо ӯ тонистанд бигрезанд ва дар бораи тайёришон. чӣ хеле ки дар нақша буд ки ӯ бояд плани гирехтанашонро нишон медоданд, неки якҷоя нишон дода наметавонанд, яъне ки дар болои криша видео қатъ мешавад ва чӣ хеле ӯ аз криша вориди шаҳр мешаванд ҳамиҷаш нестае мумкин ба хотири оне ки далнеши гирехтанашона яъне ки берун аз тирма дига одамо ёрдам додагӣ бошанд мумкин ва ӯ албатта ки намехоҳанд ки дар кадр бошанд ва ба ҳамин қадар гирехтани ғайриоддии ӯ нигоҳ накарда як ҳафта пас ӯра қатъи ду амраи дигаш меқапанд ба ҳамун ҷои аввалинашон меоранд. гарчанде ки одам хича профессионал барои плани гирехтан аз маҳбас нанома, всё равно ӯ чени маҳбуси дигаре намешавад ки мо дар бораш гап мезанем. и мексиканест, ном дора Хоакин Гусман. и айни замон аз ҳама преступники бой ба ҳисоб меравад ки состояниш $1 млрд. ӯ лидери картели Синалоае ки ин картела яке аз бақувваттарин дар ҷаҳон меноманд. вақте ки якумин бор охири солҳои 90 ӯра паси панҷара мешинонанд, ӯ хеле ҳам осон мегрезад, яъне ки пора қатӣ. бале ӯ ҳамаи сотрудникои тюрмара пора мехарашон, аз ҷумла начальники тюрмара. баъди 13 соли дар озодӣ гаштан ӯра бо дастгирӣ мекунанд, не ки муддати дароз дар пушти панҷара нигоҳ дошташ наметавонанд. ин дафъар албатта дига способқатӣ мегреза баъди 1 соли нигоҳдорӣ дар маҳбас. чӣ хеле ки шумо дидесен бародаро, ин кадрои реалнияй. ӯ меояд дар комнатаи худаш мешина, мехеза мерава душивой ва нобуд мешавад. баъдан маълум мешавад ки таги душуш сурохӣ доштае ки ин сурохӣ ба туннели 1.5 километра мебарад. албатта ки туннел ӯра аз турма берун мекунад ки дар берун ӯра як мотоциклчаи майдаҳак интизор буд ки ин мотоцикл ӯра ба ҷаҳони калон ба озодӣ гусел мекунад. не ки дафъар мисли якумбора 13 сол дар озодӣ намегардад, ним сол дар озодӣ мегарда, бо сеюмбора меқапаншад. ин дафъар мегреза ё ин ки не, хаиша шумо метавонед дар комментария бинависен. не ки бародаро гарчанде ки заключёниё азоб мекашанд, ба танқисӣ мебароянд аз маҳбас, баъдан ӯро меқапанд, дилат на он қадар месӯза барои он хотире ки бале гарчанде ки дар байншон агар ягон касе боша ба шибка рафтагӣ боша ё ки бегуноҳ ё ки ягон чизи дига, бисёриҳош албатта ки гуноҳ доранд ва дар уҷа барои гуноҳи худшон ҷавоб гуфта истанд. не ки охирон касе ки дар бораш гап мезанем, албатта и ба дилсӯзира ҳастае. и аз турмаи давлатӣ мегреза, яъне ки хеле кишваре ҳастае ки турма бигемша мешавад ва албатта дар ин бора филм агар ба навор бигирӣ мешавад. як военӣ аз Северни Корея, дар бораи Северни Корея агар касе ки намедона бинависен, ман видео мекунам, мумкин агар даже кадагӣ ҳам ҳастам ба фикрам, аз Северни Корея ба Южни Корея мегреза. Северни Корея кӯтоҳ гап мезанам агар ҳеҷ кас надора, закритий странае ки одамоша намемонанд буброяд ва дар ӯ давлат диктатураи хеле ҳам вазнинай ва сатҳи зиндагии халқ дар уҷа хеле ҳам безибай. барои гирехтан аз кишвари худшон, яъне ки аз Северни Корея, ин одам мошини военӣ истифода мебарад. вақте ки вориди мошин мешавад, газат да полик меҷиқад то границара омадана. албатта ки дар граница ӯра засада интизор буд. вақте ки мебинад ки ӯра ҳозир меқапанд, мошина мепартояд ва пиёда мегрезад далши. пограничникҳо як чанд тир холӣ мекунанд аз қафои ӯ. ҳатто яке аз пограничникҳо аз граница мебарояд, яъне ки ҳаст зонае ки бо ҳақ надоранд бигзаранд аюҷа. қариб мегзара, бо абрат намегардад. албатта ки ҳозир шумо мегӯед ки аз қафои ӯ тирпаронӣ кардан ягон тир нарасидагша. расид 6 тир мехӯрад, не ки сдаватса намекунад. хай ман пограничникҳо да ҳайрон мешавам. худшонам орзуи гирехтан доранд, хай мо нишон бигрезем, қатиш бигрезем гу. аз сарҳади Южни Корея, гарчанде ки ин марди гирезара намешинохтанам ҳам, дар ин ҳолат наметонистанд ки ӯра дар байни ду граница партоянд ва шаб меоянд ост ҳакура мегиранд. ва хушбахтона мард зинда мондагӣ ва ҳозир боша ҳаракат карда истад ки дар кишвари озод омахта шавад ки озодӣ чиай. ба фикри шумо бародаро аз ҳамада гирехтани зур ай ки буд? дар комментария бинависен бародаро. дар канал подписатсия кардан ва зангуларо фаромӯш накунед бародаро. фикротна дар комментария бинависен. видео маъқул шуда боша лайк, маъқул нашида боша дизлайк бародаро фаромӯш накунед ва видеоро дар ягон ёру ҷуратон падилитса кунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.